хотимаи романи фирдавсӣ. ҳафтаи мотам ҳанӯз ба охир нарасида, корвонаке иборат аз 2 шутурсавор ва якчанд аспсавор дар сапетадам аз дарвозаи шарқии Тус вориди шаҳр шуданд. корвонак ба қалъаи ҳокимнишин расида, дар пеши дарвозаи он қарор гирифт. солори корвонак, марди сипоҳии миёнсол, ба дарвозабонон на кӣ будани худашро гуфт ва на хоҳиш кард ки омадани корвонакро ба ҳоким маълум намоянд, балки мутакаббирона ба онҳо амр кард ки дарвозаро кушоянд. онҳо итоат накарданд. он гоҳ бо имои бурути солор, тобеони мусаллаҳи ӯ дарвозабононро бо ҳамлаи найзаҳояшон тарсонда дуртар ронданду дарвозаро худашон кушода даромаданӣ шуданд. аммо вай аз дарун маҳкам будааст. марди сипоҳӣ онро бо дастаи қамчинаш тақотақ куфт. аз дарун овоз баромад: кист? сипоҳӣ бо овози дурушт ҷавоб дод ки навкарони султон, кушо. дар дарун марди камондоре ба бурҷи дидбонии дарвоза баромада як нигоҳ карду ғайб зад. пас он дарвоза кушода шуд ва омадагон бо аспону шутуронашон ба қалъа даромаданд. ғуломони султон ҳатто дар қалъаҳои ҳокимони маҳаллӣ ҳам бо калону хурд ҳамин нав омирона муомила мекарданд ва задану куфтан, ҳатто кушта партофтани касони аз фармонашон сарпечидаро ба худ ҷоиз медонистанд. ҷабрдидагон аз тарс ҷуръат намекарданд ки ба калонтарҳо арзеву шикояте баранд ва агар баранд ҳам додашон ба ҷое намерасиду баръакс боз гирифтои балоҳои нав мешуданд. алқисса омадагон ба қабули ҳоким даромаданд. онҳо аз султон ба фирдавсӣ сила оварда буданд. сила 40,000 динор буд. ба ҳокими Тус амр шудааст ки ин силаро ба фирдавсӣ расонад. ҳоким Арслон Ҷозиб ба фиристодагони дарбори Ғазнӣ вафоти Фирдавсиро маълум кард ва гуфт ки силаро ба ворисони ӯ супурдан мебояд. фиристодагон ин таклифро қабул накарданд. бо фармони шоҳ, гуфт солори корвонак, мо силаро бояд ба дасти худи Фирдавсӣ медодем. аммо агар вай вафот карда бошад, вафоти ӯро ба шоҳ арз карда, дар бораи сила ба фармони нави шоҳ мунтазир бояд шуд. ҳоким ночор ба Ғазнӣ қосид фиристод. силаовардагон дар интизори фармони нави шоҳ 1 моҳро дар Тус ба айшу нӯш гузарониданд. Арслон Ҷозиб ишратдӯст ва майхора марде буд. рӯзе ё шабе намегузашт ки дар кушки хосаи ӯ бо ширкати корвонсолори ғазнигӣ базме бо майнӯшӣ, созу наво ва рақси канизакони моҳлиқо ороста нагардад. ҳамроҳон ё худ навкарони солор дар дигар маҳфилҳои ба худашон муносиб вақтхушӣ мекарданд. ниҳоят қосид аз Ғазнӣ фаро расид. фармони нави султон айни ҳамон таклифи ҳокими Тус буд, яъне сила ба ворисони Фирдавсӣ дода шавад. ҳоким ҳамаи авлоди шоирро аз хурд то калон ба қалъа даъват карда, фармони шоҳро эълом ва онҳоро бо атои мулукона табрик намуда гуфт: соҳиби давлат шудед, шукр гӯед, шодӣ кунед, султони раъиятпарвари атобахшро дуо кунед. навкарон якчанд саночи пури динори тиллоро оварда ба пеши манижа ва писару духтари ӯ гузоштанд. манижабону пероҳани кабуди мотамро ҳанӯз аз танаш накашида буд. чашмонаш аз ашк тар буданд. бо овози гирьяолуд ба ҳоким гуфт:
бо чӣ шодӣ кунем ҷаноби олӣ? оё ба марги падару бобо шодӣ кунем, ки худ рафту ин давлат ба мо гузошт? қатраҳои бороне ки рӯзи дафни падарам ба турбати ӯ борида буд, ҳанӯз нахушкидаасту шумо мегӯед шодӣ кунед. чаро Силаро дар зиндагиаш нафиристоданду вайро шод накарданд? чаро мунтазир шуданд ки ӯ ба хорӣ бимирад? магар ман ва ин набераҳои падарам он кулфату мусибатҳои ба ноҳақ ба сари падарам омада, он ҳама бедодӣ, он тӯҳматҳои сиёҳро, ки ба подоши ранҷи 35-солааш дар ҳаққи ӯ карданд, фаромӯш карда метавонем? На, наметавонем. мо аторо намегирем. равони поки падарам ба мо қабули ин атои шоҳро намебахшад. мушовирон ва муқаррабони ҳоким ҳарчанд ба манижабону насиҳат карданд, суд набахшид. манижабону аз қавлаш нагашт. меравем, гуфт ӯ ба шавҳараш ва бачаҳояш. ҳамаашон аз боргоҳи ҳоким ба дар рафтанд. ҳоким, мушовирон, фиристодаи дарбори ғазнӣ ҳайрону сокит монданд. сукутро аввал фиристодаи дарбори ғазнӣ шикаст. чӣ бояд кард? ин саноҷҳои динорро бардорему ба ғазнӣ баргардем магар? пурсид ӯ аз ҳоким. қосиди ба дарбори ғазнӣ фиристодашуда ин бор аз султон чунин фармон овард: ба пули Сила дар биёбон работе бисозанд ва дар девори работ лавҳае нақш кунанд, бадин маънӣ ки ин работро бо амри Сайфуддавла ва Аминалмилла Низомиддин Султон Маҳмуд ибни Носириддини Сабуктегин ба силаи шоҳномае ки ба ҳаким Абулқосими Фирдавсии шоир фиристода шуда, вале аз қазо ӯ дар он ҳангом аз қайди ҳаёт раста буд, бунёд карда шавад. пас аз якчанд сол работи калоне бо сардоба, корвонсаро ва ҳуҷраҳои бисёре барои мусофирон дар роҳи байни Нишопур ва Марв пайдо гардид. ҳаким Носири Хусрави Алавӣ баъд аз 22 сол ва Низомии Арӯзии Самарқандӣ баъд аз 94 соли вафоти Фирдавсӣ он работро бо чашми худ дида буданд. бахшида шудани гуноҳи Фирдавсӣ аз тарафи Султон Маҳмуд ба дигар бадхоҳони шоир чунончи ба шайх Абулқосими Гургонӣ бетаъсир намонд. маълум ки сарварони дин ҳамеша дар бораи шахсҳо ва воқеаҳо мутобиқи хоҳиши подшоҳи вақт ҳукм мекарданд. то вақте ки султон аз Фирдавсӣ дар қаҳр буд, шайхи бузургвор ӯро кофир мехонд. баъди аз қаҳр фуромада нисбат ба шоир нармтар шудани султон, назари шайхам ба Фирдавсӣ зуд дигаргун шуд. вай сабаби табдили назар карданашро ба як хобе ки дидаасту рост будани он шубҳанок аст ҳамл менамуд. гӯё вай дар хобаш Фирдавсиро мебинад ки дар боғи биҳишт сайр карда гаштааст. аз ӯ мепурсад: ту ки маҷуси бадкашеро мадҳ карда кофир шуда будӣ, чӣ гуна ба биҳишт ғалтидӣ? Фирдавсӣ гӯё ба ӯ ҷавоб додааст ки барои як байти дар бораи Худо гуфтаам, аз Худо бахшоиш ёфтам ва он байт ин аст: надонам чии ҳарчи ҳастӣ туи, ҷаҳонро баландию пастӣ туи. аммо табдили назари Султон Маҳмуд ва ҳам дигар бадхоҳони Фирдавсӣ аз таъсири афкори халқ буд ки шоирро дӯст медошту медорад ва ин дӯстдорӣ дар тӯли 1000 сол ҳеҷ кам нашуда, балки ҳамоно меафзояд. анҷоми романи Фирдавсӣ.